Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҷигараки ман, чӣ хеле? Ман соз. Мара нашинохтӣ? Ман ти акшу чиз мешиносам. Ман Шабнам. Ман Ориф. Дар куҷои ту? Ҳеч хони аки Нурали ба. Худат гуфта будӣ ку, телефонат мекунам. Коро чи тиягом кор. А номероро худат дода будӣ. Номеро кор охи дахе кор кор кардан накун меги. Ёд ба худо ёдат кардам. Ёд кардӣ каранги. Ман худам ҳозир проблем бисёр. Иқа телефон накардӣ, зиқ шудум, боз занг шуморо задам. Ха, охи зиқ шудан гиронага ман худам занам буромда рафта ки зиқ. Э, маймуни худозада, ҳозир мебиём ку, даҳазаҳанат меринам. Ин гапои беди гумашод. Ҳаруят меран, ту маймуни худозадаи тирхара. Гапта хоида гап зан. Ба хонат мерам, медонӣ чӣ кор мекунӣ? Чӣ мекунӣ? Чӣ отчет мекунӣ? Дигар мара телефон накун, фаҳмидӣ? Ям телефон накун, ёбани буро, ман ягон кас номер надорам. Безорум аз афтат, безорум, маймуни худозада, дафшана. Худо худозада, гапта хоида гап зан. Шумо зан доред, тирхари маймуни арома. Худо ҳаромӣ. Шумо зан доред, мара фиреб кардед. Худозадаи тирхар ки мара Амина медонам. Амина медонам ки ман зан дорам. Мебиём ку, даҳазаҳанат мемезам, ту маймуни худозада. Як кусат хок шавад.